Диёрони азиз, якта подписчик гуфт ки ана ба ман об барои чашмам биёре. Мо аз омадем авҷ омадем, чашмаи авҷ барои чашми ҳамон подписчик. Шояд ки чашми ҳамон рафиқи мо, бародари мо сабаб шавем, мо ҳамин об сабаб шаваду табобат ёбад. Ва мо омадем ҳамин чашмаро аз нишон метам аз куҷо об гирифтем. Ана аз ҳаминҷо об гирифтем. Обро ана аз ҳамон чашма гирифтем ва худо хоҳад ҳамон подписчик рӯзи душанбе ба мо занг занад, аз душанбе аз дасти мо худо хоҳад мегирад. бовар кунед як баклашка арсикола доштем, на хурдем рехт. ишкамонон сер буд, рехтем дар замин об гирифтем. Инҷо баклашка ба қадри кило баробар аст. ана подписчики муҳтарам, барои шумо мо об мебарем ки шояд чашми шумо мо сабаб шавем сиҳат шавад. Омин.